ки ба 3 сол пеш ман партохтам репои сиюра ман намегум ки боём ки хуни 25 нафар дестан мерехта гранги ё тоҷик боча гӯш кӯ репи мара. тахфифи солинавӣ аз софсавдо. барои маълумоти бештар метавонед аз сайти sofsavdo.ru истифода баред. барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани ириши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки сафедчаҳои пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, ё ин ки қадди шумо паст аст ва мехоҳед қадди худро баланд кунед, пас ба шумо маҳсулотҳои софсавдо ёрӣ мерасонад. барои маҳсулотҳои софсавдоро фоидаашро дидан метавонед аз YouTube каналашон истифода баред. доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 3 соат, барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз. худи ҳозир харидорӣ кунед, ба шумо тахфиф карда мешавад. бо аз номи канали мо гап занед, бо тахфиф зиёдтар мешавад. рӯзбахайр тамошобинон, имрӯз пешкаши шумо барномаеро мекунем ки зиндагиномаи реперонро дар бар мегирад. лек барои мавзӯи аввалин таърихи репи тоҷикиро интихоб кардему мехоҳем шуморо хотиррасон кунем ки кадом солҳо кадом реперон ситора буданду шунавандагони репи тоҷик чӣ намуд репҳоро гӯш мекарданду кадом калимаҳо дар кадом солҳои реп пайдо шуданд. чӣ хеле ба ҳаматон маълум аст, репи тоҷик аллакай 20 сола шудаасту гӯем хато намекунем, чунки реперони мактаби кӯҳна мегӯянд онҳо солҳои 2001 репхониро бо забони русӣ сар карданд. яъне аввалин реперони репи тоҷик бо забони русӣ реп мехонданд, чунки он давру замон забони дуюми давлатиамон русӣ буд ва бо аз барҳам хӯрдани СССР 10 сол гузашта буд ва мардум ҳоло ҳам урфу одати даврони шӯравиро фаромӯш накарда буданд. яъне дар марказ бо забони русӣ сухан гуфтан зарур буд. баъдан реперон ба мисли GFB бо забони тоҷикӣ хонданро шурӯъ карданду доктор Эмфир машҳуртарин репер дар Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. солҳои 2003-2006 СВС таъсис ёфту реп бо забони тоҷикӣ паҳн шудан гирифт. аслан репи тоҷикӣ шӯҳраташро баъди треки тоҷик бача пайдо кард, ки тақрибан солҳои 2005-2006 аз тарафи мастер Исмаил пешкаш карда шудааст. барои ҳамин Исмаилро асосгузори репи тоҷикӣ мегӯянд, яъне треки ӯ сабаб шуд ки халқ репро қабул кунаду тарафдорашон зиёд шавад. яъне аввалин ситораи репи тоҷик ин мастер Исмаил мебошад. дар он даврон шунавандагони репҳои дағалӣ яъне дисҳоро хуб қабул мекарданду интизори дисҳои нав мешуданд ки як микрорайон ё район ё шаҳр ба дигар реперони шаҳру ноҳияҳо чӣ мегӯяду чӣ хел репашро пешниҳод мекунад. ҳамон замон репери ҷавони 18-сола бо тахаллуси аббада машҳурияташро бо дисҳояш зидди реперони ваҳдат зиёд кардан мегирифт ва баробари ин репҳои ошиқӣ хонданашро зиёд мекарду мухлисонаш зиёд шудан мегирифт. яъне духтарҳо ҳама ошиқи абада буданду дар садои овозаш аз ҳуш мерафтанд. яъне ин маънои онро дорад ки дуюм ситораи репи тоҷик ин абада мебошад. машҳурияти абада ҳамчунон зиёд шуда буд ки дигар реперон консерт мекарданд, дар плакат сурати абадаро мезаданд ки билеташон ба фурӯш равад ва баъдан дар консерт эълон мекарданд ки бо сабабҳои гуногун абада ба консерт омада натавонист. ҳозир ин корҳо дар YouTube истифода бурда мешавад ва суратҳои реперони машҳурро дар ковери видео мемонанд ки тамошобинон ба видео дароянд ва просмотр зиёд шавад. солҳои 2009-2011 навгонӣ дар репи тоҷик ба миён омад, яъне гурӯҳҳо машҳур шуданро шурӯъ карданд. яъне гурӯҳи Весайд ки он замон дар гурӯҳ Фрейд, Кейшер, VIP ва Филер Растаманд буд, ситораи сеюми репи тоҷик шуданд. ду ситораи репи тоҷик шахсият буданд, лек сеюм ситораи репи тоҷик ин гурӯҳи Вестсайд буд. соли 2012 як шахс тавонист репи тоҷикиро ба гӯши кампиру мӯйсафед расонад ва ҳатто дар телевизион баромад карда реп хонду дар суруди сол иштирок кард. аълочии вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор гардид ва аввалин репери тоҷик шуд ки исбот кард ки аз реп пул кор карда мешавад. ин Бах 84 буд. Бах 84 машҳурияташро аз охирҳои соли 2011 зиёд карданро сар карду тобистони 2012 аз ҳама машҳуртарин репери тоҷик дар таърихи репи тоҷик ба ҳисоб мерафт. ӯро дар тамоми ҷо гӯш мекарданд, аз тангему старексу автобу сар карда ба телевизиону радиову рекламаҳо. Бах 84 ба реп симои дигар дод ва ба мардум исбот кард ки реп ин ҳақорату суханҳои қабеҳ нест, чунки як намуди санъат аст ки бо эстрада метавонад рақобатпазир бошад. фикр мекунам рафтору кирдори Бах 84 ба Шон МС мотиватсияи беҳтарин шуд, чунки Бах 84 исбот кард ки аз реп пул кор кардан мумкин аст ва Шон МС то он дам фақат дис мезаду дигар реперони ошиқихонро таъқир мекард, мавзӯъҳои сиёсӣ ва иҷтимоиро интихоб карданро сар карду сентябри соли 2012 треки машҳуртаринаш баромад барои сарбозони кушташудаи дараи Камаров бахшида шуда буд.
Erek da sharaki g'arim darai kamaro ki khuni 25 nafar destan merexta grangiyo. бо тавассути ҳамиёни мобилии Салампе шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. Барои ин Саламперо аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампе ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. Баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. Баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. Ин як бор карда мешавад. Агар ки ҳамаи маълумоти пуркартаатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. Пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. Маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампе нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампе аввалин ҳамёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. Барои ҳамёни Саламперо дастрас кардан аз ссилкаи комментария будагӣ метавонед истифода баред. фикр мекунам рақами 12-шон мумкин аз 12 соли асри 21 гирифта шуда бошад. бале соли 2013 чорумин ситораи репи тоҷик ин Шон МС ба ҳисоб меравад. чунки агар бахш 84 ба репи тоҷикӣ симои дигар дода бошаду репро ба гӯши пиру кампи расонида бошад, Шон МС репи тоҷикиро сермухлистарин жанри мусиқӣ дар Тоҷикистон кард. яъне сарёяндагону ҳаҷмнигорон қоил шуданд ки Шон МС аз ҳама аудиторияи калон дар Тоҷикистон дорад ва аудиторияш ба ӯ бовафоанду ҳамеша дар дастгириаш ҳастанд. Шон МС соли 2015 репро тарк кард ва то ҳамон замон репро фақат мехонданд. Якими марди 2015 репи охирону уже ба хидмат шабоза ва мухлисома шону ки ба 3 сол пеш ман партохтам репои сиёра бароги номи ӯчама ман номи мара реп сиё кард. лек шахсияте пайдо шуд ки репро месароиду машҳур шуд ва клипҳояш миллионҳо просмотр мегирифт. Райн 104 бо треки ман намегум ки ма боюм. Ман намегум ки боюм, ман намегум ки боюм, зато дихтара кора исбот кард ки мухлиси реп метавонад ҳама намуди пешниҳоди репро қабул кунад, чунки Райн 104 репҳояшро месароид бо навозиш. соли 2016 батл машҳуртарин формати пешниҳоди реп ба ҳисоб рафту Райдер Стёпа соли 2016 соли 2017 машҳуртарин репер ба ҳисоб мерафтанд. яъне ситораи ҳафтуми репи тоҷик 2 нафар ба ҳисоб мерафт, чунки дар батл ҳардуяшон рақиб буданд. ин маънои онро дорад ки репи тоҷикӣ дар тӯли 20 сол таърихи бой дорад. худатон хулоса кунед ки ситораи якуми реп Исмаил ки репҳояш шаъну шарафи тоҷикро боло мебардошт, ситораи дуюм Абада ошиқӣ мехонд, ситораи сеюм Вестсайд гурӯҳ буданд, ситораи чорум Бах 84 аслан мавзӯҳои репхониаш ошиқии позитивӣ буд, ситораи панҷум аз рӯзи сахтии ошиқон ва мардум сухан мегуфт, ситораи шашум бо оҳанг дарди дилашро хурсандона пешниҳод мекард, ситораи ҳафтум ду рақибе буданд ки аз проблемаҳои репи тоҷик сухан мегуфтанд ва тарафдоронашон баҳс мекарданд ки кадомаш зур буд. ситораи ҳаштуми репи тоҷик айни ҳол барон ба ҳисоб меравад, чунки ӯ дар худ пешниҳоди Бах 84, Райн 104 ва Абадаро истифода мебараду ҳаводоронаш рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. яъне дар соли 2020 мисли соли 2015 репҳои машҳуранд ки сароида шудаанд. мумкин ситораи нуҳуми репи тоҷик Сиван ё Карлион шавад, чунки рӯз то рӯз ҳаводорони ҳамин ду шахс зиёд шуда истодааст. саломату хонаобод бошед. ин буд таърихи кӯтоҳи ситораҳои репи тоҷик аз соли 2001 то соли 2021. хайр, то барномаҳои оянда. шахсоне ки мехоҳанд бисомонӣ кор кунанд ба рақамҳои зери видео буда дар телеграмаш муроҷиат кунед ва мефаҳмонад чӣ хел бисомонӣ кор кард. То барномаҳои оянда. Audio Jungle.